Дӯстони азиз, як хабари хуб дорем, як хабари хуш дорем бароятон. Гумон мекунам, ки қобили қабули шумо мебошад. Барои чӣ ки дар куҷое ки арзонӣ ҳасту сифати хуб аст, таваҷҷӯҳ ҳаст. Аз ин хотир имрӯз, 13 январи соли 2024, мо ҳамроҳи як гурӯҳ меҳмонон, ҳунармандон, блогерон, бародарон, дӯстон ва ғайраю ва ғайраҳо дар ошхонаи Замзам қарор дорем. Замзам воқеъ дар роҳи автовокзал ва аз тарафи Ёвар меомадагӣ, байни ана ҳамин ҳар ду роҳ одам мемонад. Шумо фикр мекунам, ки агар низ ҳамин ҷо биёем, ҳамин ҷо меҳмон шавем, бениҳоят тинҷа, тинҷа. Ва ҳоло Салому алейкум, мардум, салому алейкум, сомонаи акаи Фаррух Неъмат. Бародарон, ба диққати якояк шумо мерасонем як қаҳвахонаи беҳтарин, ки нархош бениҳоят арзонай, хӯрокҳои туркӣ, хӯрокҳои миллӣ дора. Мақсад ки хулоса, нархаш бениҳоят арзон аст, дӯсто. 30% бо тахфиф доштааст, 10 рӯза тахфиф доштааст. Дӯсто, метавонем ки биёен, бо Фаррух Неъмат суҳбат кунем, ки пектуна нагиранд. Миллати тоҷик. Ман дар эфир ҳастам, деҳқонбача. Ҳаме қадар гуфтанӣ ҳастам, ки сифати хуб, хизматрасонӣ дар сатҳи хуб. Агар бо ёру дӯстотон, бо беҳтарин, наздиктарин шахсонотон агар дар ин ҷо меҳмон шавед, пушаймон намешавед. Барои чӣ ки нигоҳ кунед, ки тенҷа. Мухлисои деҳқонбача, гуфтанӣ ҳастам, ки бародаро, шумо ҳам мефаҳмед, ки аз Устод Дӯстмурод. Задана бикшан. Зиндаву сарбаланд бошед, бародарои азиз, дар куҷое бошед, набошед, дар савол Худованд нигаҳбонтон бошад, тану ҷони солим бошад, ҳамин иштиётон ҳуй бошад. Биёед, ҳамқа ҷои арзон бихӯред. Раҳмат, раҳмат. Фархорам, бародар, ҳам биқое ки дар канали деҳқонбача мебинед, ози дар дарани ёша. Ҳар чизе ки бародарон гуфтанд, дар гап ёба. Машаалло, барои ки то навбат мо омад, гапо буд, чиз охи чӣ буду дига. Раҳимҷон, чӣ гуфтеси? Ба подписчикони Фаррухи Неъмат ҳамира гуфтам, ки ҳар чизе ки дар анҷа мебинед, то 10 рӯзам вақт дорем, дар 15% скидка. Баъди Чанд? 10 рӯз 15%. 30? Не, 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 15%. Ани? Гап задем. 15? Ҳозир ҳозир ромаем, як касада расидем, бо хоҳиши каса гуфт, ки 15 рӯз, 10 рӯз 15% скидка. Яъне аз 13-ҳум то 23-юм? Бале, агар баъд ҳамин бинем, бие 30% скидка мекунад. 15% дига мо ҳисоби хумон мондем. Чӣ хел? 15% дига ҳисоби хумон мондем, ки 15% дига ҳисоби устод Дӯстмурод Шариф аст. Скидка кунам. Дар номаш бинависем. Бен бигин моро, ки Дӯстмурод Шариф 30% скидка бигем. роҳи кардагӣ ҳаста. Ҳам 30 одама, ҳам 30, 25 одам биёем. Аз зиёде, аз зиёде. Тамом, тамом. Ҳоло ман баъзан чизҳои дигарро шумо ба нишон медиҳам дар видеоҳо. Нигоҳ кунед, Тоҷикистони азиза, байрақашро. Меҳмон шавед, ҳатман пушаймон намешавед. Ана, дӯстони азиз, имрӯз ҳама каса медонем, як дастгирӣ мекунем. Ҳузур будем дар қаҳвахонаи Замзам. Эфир дар бораи кӯчақчақ, касе ки дар ҳамин наздик бошад. Хуб, ҳозир дар эфири мо қарор доранд таомҳои туркӣ. Шумо дар ин ҷо чӣ кор ба машғул ҳастед? Хизмат мекунед, таомҳоя худатон тайёр мекунед? Таҷрибаи куҷоя доред? Дар инҷо кор кардаги ҳастед? Яъне шумо таомҳои тавассути Пазандаҳои туркия бештар дастрас карда мешаванд. Кор осон аст, кор осонӣ надорад, меҳнат шараф аст. Вале бародарон азиз, нигоҳ кунед, ягон кас аз меҳнат кардан ягон чӣ нашуда. Шумо ҳам бин меҳнат кунед, кор кунед, зиндагӣ кунед, кору бора пеш бибаред ва хуб. Хостам ҳамина биём пеш шуморо нишон диҳам. Бениҳоят хуб аст, шумо ҳам биёед, бениҳоят хуб мешавад, пушаймонӣ надорад суд агар дер кардем. Аз ин хотир хоҳиш мекунем, бидавем, бидавем, бидавем. Устод Дӯстмурод, 400 кас шуд. 400 кас ба нест, танҳо 28 нафар. Паноҳ ба Худо бошад.